Opel Astra G соли барориш 2002. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстон. Комплектация спорт. Ман ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ин оиначаош электроника, коробкаш механик, CD-плеер дорад. Пробег 313 000 километр пробег. Боз инҷа мультирол дӯстон. Ин ҳолати салони мошин, аболи сидениҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Қафошам мекушоем. Дӯстон, агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Яъне ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4. Расходаш 10 газ гири 85-90 километр мегардад дӯстон. Ва ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 780 30 70. Opel Caravan соли барориш 94. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ин ҳолати мотораш 1.6, сӯзишвориш газ, бензин. Ин ҳуҷҷатҳои санҷиши техникиш набудааст дӯстон, тамом шудагӣ будааст. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика ва инҷа CD-плеер дорад. Пробег 470 000 километр пробег. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Нархи мошин 26 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 780 30 70. Зафира Элеганс соли барориш 2000. Намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. 4 электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, дута сидениҳои пеш обогрев сидени ва инҷа CD-плеер дорад. Пробег 229 000 километр пробег. Мультирол дӯстон. Бортош компютер будааст ва ин ҳолати салони мошин, сидениҳо лаҳтагин. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта газ киди? Газ киди 90 та. Расходаш 10 та газ киди 90 километр мегардад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ дӯстон. Нархи мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 837 58 88 90 700 58 88. Opel Caravan G соли барориш 98 дӯстон. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик ва инҷа CD-плеер дорад. Пробег 355 000 километр пробег. Ин сидениҳош дӯстон лаҳтагӣ, нааболи сидениҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Ҳолати салони қафои мошин. Боз ба инҷа люкам дорад. Мотор 1.6, простой, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта газ киди? Расходаш 10та газ киди, 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз. Нархи мошин 42 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 611 07 84. Opel Hatchback соли барориш 96. Мани намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробег 309 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвориш газ, бензин. Ин расходаш чандте? А? Расход чандте? Расходаш 10 киди 90 гуфтасия. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 27 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 3 92 20. Зафира Б соли барориш 2006. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, 2 оиначаи пеш электроника, коробкаш механика. Инҷа центр замок дорад, CD плеер, мултирол, рӯлошлиф, пробег 238 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Ҳолати салони қафои мошин. Бомош панорама, дӯстон, боз инҷа монитор дорад. Мотор 1.8, Экотек, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Расходаш 10та газ киди, 85 километр мегардад, дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 646 46 05.